Айма автоматически да як бор ки регистрация кунӣ ба уже даромадан мегира. Короче барои шумо биё аниқтар фаҳмотар карда нишон додам. Медрои анам хеле нишон метиҳанд. Страничка медрои регистрация меҷиқи. Иҷа номери телефон бистрая ҳама роҳи осон шуда меяи номери телефон. Иҷа ягон аккаунт Google аккаунта менависӣ. Иҷа ягон парол придумат мекунӣ. 8 рақам боша. Баъд зарегистрировать мекунӣ. Иҷа некемаи промокода ҳатман мондан дар промокоди ки дар сайт навистагиҳо ҳамура Lucky Touch ҳамура менависӣ. Галочка меҷиқи зарегистрироваться мекунӣ. Тамом намеха кор баттара мепартояд дар главни страница чихеки айма. ранги сайти мавора архе мепартояд ами бози якунги Lucky Jet ки дар амон аз сум кор мекунем. бо мо иҷа ставкаҳо дар спорту дар UFC дар футбол мекунем. Ма дар каналам прогнозошам мепартом. Будем подписаться кунем, регистрация кунем, шотона пур кунем, пул кор кунем.